Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Дар аэропорт Дамадед ва қарор дорем. И бигем ҳамаш ҷиянуман имрӯз бигем ки билет дорам. Ай сабабе ки бигем рӯз то рӯз прямои рейсҳо қимат шидеста, пересадка кати гирифта будем. Дамадед ва Екатеринбург душанбе 1 саат багаж туғри кардем. Багажҳо зиёд буд. Мақсад кадом нафаре ки меяр аз чоча бигира бо беҳтар мешава. Ака проверкашам бигем беташвиш чамай дигар рӯзҳода беташвиштар одамҳо ба ҳазур рафтаистем. Ва и додароям мепурсем. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хуби тенҷӣ? Мешарам, мацозехтон. Тамошо мекарди хешотона? Бале. Лайка меҷиқиди? Бале. омади ягон кас документ пурси хай ки шумо майдан намепурса у чӣ буд проверка? 100% буд. Беташвиш биёя на? Одамое ки тамошо доран мардуми муҳоҷир чӣ мегӣ? Гуфтаниам ки ҳаматон аз акаи Абдуллотиҷӣ билет харидор киред ва лайкот. Бале. Ва лайкотро дариқ надорем. Беҳтаринай. Шумо дар роҳи сафед чанд харида будем билета ҳаматонда бигем? Ҳамагӣ 78000. 78000 рубл. Мақсад ки хай барои кӯдак барои билет ҳама вақт метавонед телефон кунед пурсе. Ҳамеқа маълумоти гавна мезанед ҷиям? Ман рости гап чӣ гуфтам намедонам. Салому алайкум ба ҳама мардумо. Ман мехоҳам ки акаи Абдуллотиҷӣ я лайк моне подписатсия кунед. Боше ҳаматон дар роҳи сафед. Боқӣ паноҳи Аллоҳ бо иншаллоҳ маълумотҳо шумода мерасонем.